қиссаи ду ошиқ. як писару як духтар бо ҳамдигар ошиқ мешаванд ва баъдан бо ҳам оила барпо мекунанд. ҳарду бо ҳам аҳд мебанданд ки то саҳар шудан хоб нарафта бедор менишинанд ва дарро барои ҳеҷ кас намекушоянд. хулоса саҳар мешавад, баъд падару модари домод меояд, бо як лаганди ош меоянд, дарро тақтақ мезананд. арӯс ба шавҳар мегӯяд ки падару модарат омаданд, дарро мекушоем ё на? домод мегӯяд не, намекушоем, мо шарт кардем ко барои ҳеҷ кас мо дарро намекушоем, то субҳи дигар ҳардуи мо танҳо дар хона мемонем. хулас дарро намекушоянд. пас аз чанд лаҳзаи дигар падару модари арӯс мебиёянд. пас аз 2 соат арӯс мебинад ки падару модараш дар назди дар омаданд. домод мегӯяд дарро намекушоем, шартамон ҳамин аст. арӯс бошад гирья кардан мегирад, нола мекунад ва ҷониби шавҳараш мегӯяд ки ман наметавонам тоқат кунам. чӣ хел ки падару модарам дар паси дар интизоранд, мунтазири ман ҳастанду ман дарро барояшон накушоям. агар аз ман ранҷед ҳам ман дарро мекушоям, гуфту арӯс дарро кушод. падару модараш ба хона ворид мешаванд. ба шавҳараш маълум мешавад ки чаро арӯсам ба гапам гӯш намекунад. ин ҳодиса дар дили мардак чун як ҳодисаи аҷиб боқӣ мемонад. якчанд сол мегузарад. соҳиби 4 писар мешаванд. аз таваллудхона мебиёрад бо гулу гулдастаҳо, ҳамин гуна як одати доимии мо. ва фарзанди панҷумашон духтар мешавад. вақте мард мефаҳмад ки духтардор шудааст, 3 шабу 3 рӯз ба мардум зиёфат мекунад, гӯсфанд қурбонӣ мекунад, ба камбағалҳо хайру эҳсон мекунад. баъдан дӯстонаш мегӯянд эй мардаки хуб, охир писар номбардори падар аст, ифтихори ту аст, зинданигоҳдорандаи номи ту аст. барои духтар ки моли мардум аст ин қадар хайру эҳсон кардӣ. мард бошад бо ҳамон соддадилӣ, бо ҳамон кушодадилӣ мегӯяд ман ин хайру эҳсонро барои он нафаре карда истодам ки дар оянда дарро барои ман боз хоҳад кард.